рависати корҳои дохилии шаҳри Душанбе шоми 7 феврали соли 2023 бо нашри як иттилоия фаъолияти ширкати Яндекс Такси дар пойтахти Тоҷикистонро ғайриқонунӣ номида ва гуфт ки ин ширкат то кунун дар ҷумҳурии Тоҷикистон расман сабти ном нашудааст. рависати вазорати корҳои дохилии Душанбе бо нашри аксҳои зиёде аз баргузории як амалиёти махсус ва боздошти дасти кам 14 ронандаи хабар дод ки дар пайи нашри эълонҳо дар бораи оғози фаъолияти Яндекс Такси дар Тоҷикистон ва даъвати ронандагон ба ҳамкорӣ ба ин ширкат ба хабарҳои бардуруғи нашр гардида бовар намуда, бо ин ширкат шартнома баста фаъолияти мусофиркашонии ғайриқонуниро низ оғоз намуданд. аз ин қабл масъулони шаҳрдории Душанбе ва муассисаи давлатии Душанбе нақлиёт хизматрасон низ оғози кори Яндекс Такси дар пойтахти Тоҷикистонро ғайриқонунӣ номида аз шаҳрвандон хоста буд ки бо он ҳамкорӣ накунанд. аммо мунтақидон дар пайи ин мавҷи ҳамлаҳо ба Яндекс Такси манфиатҳои гурӯҳии ширкатҳои таксии маҳаллиро мебинанд ва мегӯянд ширкатҳои маҳаллӣ аз вуруди як рақиби бақувват ба ин бозор тарсиданд ва пуштибонони худ дар мақомоти мухталифро ба кор андохтанд то ки ин рақибро дар ҷояш саркӯб ва аз фикри вуруд ба бозори Тоҷикистон пушаймон кунанд. як моияи дигари нигаронӣ таъсири манфии чунин бархурд бо Яндекс Такси ба ҳазорон муҳоҷирони тоҷик аст ки дар Русия дар сохторҳои ин ширкат ҳамчун ронандаи такси кор мекунанд. Яндекс Такси тоза рӯзи 15 феврал аз шурӯъи фаъолияташ дар Тоҷикистон хабар дод ва аввалин муштариён бо истифода аз пойгоҳи интернетии он тавонистанд таксиро киро кунанд. дар иттилоияи милитсияи Душанбе гуфта мешавад ки фаъолияти ширкате ки дар Тоҷикистон расман сабти ном нашудааст тибқи талаботи қонунгузорӣ ғайриқонунӣ ба шумор меравад. ҳамзамон истифодабарӣ аз хизматрасонии он метавонад барои шаҳрвандон бехатар намуда боиси ба бён омадани нофаҳмиё ва бенизомӣ дар фаъолияти мусофиркашонӣ мегардад. таъкид шудааст дар иттилоия гуфта мешавад бо мақсади муайян намудани ронандагоне ки бо ин ширкат ҳамкории ғайриқонуниро оғоз намуданд аз ҷониби кормандони милитсияи Душанбе чорабинии мақсаднок гузаронида шуда як қатор ронандагоне ки бо Яндекс Такси кор мекарданд муайян ва ба мақомот дастрас карда шуданд. нисбат ба ронандагони дар ҷараёни амалиёти дастгиршуда тибқи талаботи моддаҳои 510 ва 511 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба додгоҳ ирсол карда мешаванд. милитсияи Душанбе аз кули ронандагон хост ба чунин хабару эълонҳои бардуруғ бовар накарда фаъолияти мусофирбариро дар доираи муқаррароти қонунгузорӣ баромонанд. Яндекс Такси хабарҳо дар бораи дар Душанбе таъқибу боздошт шудани ронандагонеро ки ба ҳамкорӣ бо ин ширкат розӣ шуданд ҳанӯз шарҳ надодааст.